Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама карда бошад, ҳамин хел марҳабат, шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем, яъне ки кори мо барои реклама карда, барои фурӯхтан. Дӯстони азиз, касе ки дорад ягон чиз фурӯшӣ, дар WhatsApp сурат маълумота рӯй кунед. Ва дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем. Баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд дӯстони азиз аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Хумсангир, дӯстони азиз, аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи Қабодиё, территорияи Душанбе, Ҳисор, Ваҳдат, Бохтар, Ёвон, Турсунзода ва дигар тарафҳо ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. нархҳо аз 35,000 то 850,000 сомона хона ва квартира дигар чизо ҳастанд. нархҳои арзон, нархҳои дастрасскати ҳамин хел. Ва курси имза бошад 116 сомону 10 дирам. Дӯстони азиз, пешаи навор расд кардан хоҳиш мекунам ки лайкотон назанед ва навори мо дар рафиқотон пайсаш кунед. Марҳамат, рафтем ба хонаи аввалин. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. Срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Хумсангир, ҷамоати Истиқлол, дӯстони азиз, деҳаи Мафтунқулӣ, тарафи Далина, дӯстони азиз. ноҳияи Хумсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Мафтунқулӣ, тарафи Далина. дӯстони азиз, иҷа 50 сотиқ обшими замин ҳастад. агар ки хоҳед ҳамаша якҷоя мегиред, хоҳед мақсад ки 2 қисм 3 қисм бо сертификата мешавад ва иш бо нархш арзонтар мешавад. дӯстони азиз, агар ки шумода лозим бошад 2 қисм 3 қисма мешавад. дӯстони азиз, обшим ҳамаи документош, сертификат ҳуҷҷатош ҳастад. 50 сотиқ замин ҳастад, 3 дар хона кардаги ҳастад, 2 хонаш ремонт дорад. дӯстони азиз, 1 хонагаш беремонт. хай обшим ремонтҳои сода барои зиндагӣ мешавад. опсия, дӯстони азиз, ҳастад. 2 хона ремонт кардӣ. хоб, тарафи Далина, дӯстони азиз, пеши мақсад ки мактаб, масҷид ҳастад. дӯстони азиз, мағозаам ҳастад. якчанам дар рахтори Навниҳолам ҳар гуна дорад. дӯстони азиз, ҷош ҷойинаст, обсидаст. хона мега срочна фурӯшӣ бо нархи 270,000 сомонӣ ҳастад, боз муомила дорад. нархи ҳамин хона 270 боз савдо дорад. ҳуҷҷатҳои хона мега ҳамаш ҳастад. роҳи мошингар дорад. дӯстони азиз, мактаб, магазин, масҷид дар наздикиш. ина бо видеои хонам ҳастад. бо диққат мақсад тамошо кунед, акада занг занед. рақамҳои тисели ҳисобшунаи рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарен омада мега аз пеш бинед, маъқултон шид, бо муомила савдоша мега аз пеш мекунем. марҳабат, на занг занед. ва дӯстони азиз, шахсоне ки агар доред намхали ягон хона, квартира, мошин, ягон техникаон компания, мо реклама мекунем. марҳамат, сурат маълумота дар рақамҳои болобудаи 20 рақамҳои мой барои ина болобуда WhatsApp, ин рақамҳо барои реклама кардан. сурат ва маълумот чоро кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, поёни бозори Корвун. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 6 хона кардаги ҳастад, ки бо обсвои таъмин ҳастад, кухни, ҳоҷатхона дар дарун ва дӯстони азиз, дар беруншам ҳастад. хоб, дӯстони азиз, хона мегӯяд ремонт кардаги ҳастад, не ки ягон кас мегӯяд зиндагӣ кардагӣ нестад. хона тайёре барои зиндагӣ кардан. хона мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 780,000 сомонӣ, ки боз дӯстони азиз, муомила савдош дар назди хона. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, поёни Корвон, дӯстони азиз, маҳаллаи Гулбута, ноҳияи Фирдавсӣ. хай дидестем ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳастад. нархи хона 780 боз савдо дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобшунаи рақамҳо кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ай наздикиш ҳама чи лозимӣ ҳастад. ҳама ина мо мақсад банк, заправкаҳо, дӯстони азиз, бозор, ҳама чи ҳастад, ҷош ҷойинаст. ба телефон мега савдо накунед ва вариантҳои алишам намешавад. фақат харидории конкретна омада аз пеш биден, ҳамаша бо диққат тамошо кунед. агар ки маъқул шуд, муомила мешавад. ба телефон савдо шуд. марҳамат, дигар маълумотро худтон гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регар, дар ҷамоати деҳоти Камуна, Саркор. ҳамин хел наистем, бо дигар шахтон занг зада пурсем. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 хона кардаги ҳастад, ки бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дар рахтори мевадият, чойлуби ангур ва хонаҳошам хай барои ремонт, барои зиндагӣ мешавад. дигар маълумотҳои пурра дӯстон азиз, тариқи телефон аз соҳибашон. хона мега дастрочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 385,000 сомонӣ ҳастад, бо муомила дорад.
ойди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволҳои иловагӣ прамои рақамҳои мегафони ҳисобкунӣ ва рақамҳои ҳасаб шумодаги ҳастае занг занед маълумотша гирин маълумотҳои пурра мегӯяд баъд телефон мегӯяд ҳамаша фаҳмода метавонед будан ки одамое ки аз комментарияда мақсад хоҳиш карданд ки аз шаҳри турсузода ина баъди шумо хонаи хуб бо нархи арзон маромад занг занед мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон срочное қарор дорад дар шаҳри ҳисор назди бозор назди чойхонаи дидор духонага квартира ҳастае дӯстон ки дар панҷум ошона қарор дорад 55 квадрати метре боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва ремонтҳои хубам дӯстона дорад квартира мегӯяд бо тамоми чизи чорааш мегӯяд фурӯхта мешавад бо чизи чорааш хоб дӯстон дата кондитсионер дорад мегӯяд соҳибшум дута дига мегӯяд телевизор дорад якта халаданӣ дорад якта стиралин машинаи 8 киловага дӯстона дорад микроволновка дорад дӯстона ва мебелошам ҳастае ва дигар чизое ки ғайра қатиш мегӯяд мейстар яъне ки бо чизи чорааш қатӣ ва ремонтша ва ремонтҳои хуб дӯстона аст ҳоҷатхона ошхона банимаш қоидавӣ шаҳри ҳисор марказ дӯстона аст пеши чизаш бозор ва чойхонаи дидор да хоб нархи квартира ҳамагӣ 488 гуфтаесям бо хай қатиқчон рафта аз пеш мебинед ва муомила мекунед рақамҳои соҳибшо мондагӣ ҳастем ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ маромад занг занед ҳамқа маълумот ва шахсоне ки ҳамхали квартираи фурӯш дорен хонаи заминӣ ягон мошин ягон техникаи компания ягон маҳсулот барои реклама кардан маромад суратҳои қатъии маълумотош дар рақамҳои болобудаи 20 рӯй кунед мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае дӯстон хонаи барака ҳастае дӯстони азиз дар назди бозори уялира наоша дӯстони азиз тарафи ноҳияи абдураҳмон ҷомӣ дохил мешавад бо қайхтон ҳамаша аниқ кардан мегирем 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки қатъи баня кухниш кати хонаҳои барака гирдаш бо сементблок кати маҳкамае ду дар хона дӯстони азиз якта калидор дӯстони азиз ва хонаҳош мегӯяд шукатур монтажу трезаҳу чӯш потолокош ҳамаш гипскардон мақсад ки ҳамаш кардагия пол потолокш дӯстони азиз корош мондагӣ неста шпаклёвкам кардагия ҳуҷҷатош мегӯяд ҳуҷҷатош ҳастае хоб назди бозори нави уяли дӯстони азиз территорияи абдураҳмон ҷомӣ дохил мешудае дӯстони азиз наздикии шоҳрои душанбе қурғанам гӯем хато намекунем ва нархаш ҳамагӣ 125 000 сомонӣ аст бо қатиқчон гап мезанем маромад дигар маълумоти пурра ва аниқша худтон занг зада гирем мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи сино хоб дар гипразем пушти заправкаи тоҷирон фотография соҳибшон духонага квартира ҳастае ки дар 31 ошона қарор дорад доми 3 ошона ҳастае ки 42 квадрати метр ҳамин хеле соҳибшона ҳастанд ки дӯстона дом мегӯяд 3 ошона ҳастае дар якумаш қарор дорад 42 квадрати духонагае ремонти умуман дорад дӯстона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ документош мегӯяд 100% мегӯяд оформин мегӯяд мекунем хоб дӯстон аз нархи квартира 410 000 сомон буда бо мақсад ки муомила савдо дошта срочно мегӯяд фурӯша бо ремонтҳои замонавӣ доми 3 ошона ин аст рақамҳо мегафони соҳибшон рости гап маълумотош камтар аст кадоме ки мехара ягон маълумоти иловагӣ хоҳад агар фаҳмидан ина маромад занг занед ва мо реклама мекунем хона замин мошин квартира чизе ки набошад чизе ки барои реклама кардан бошад шумо метавонед ки сурат маълумотшо дар рақамҳои мо рӯй кунед рақамҳои мо дар болои видео аста 20 ватсапдора маромад рӯй кунед мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун яъне ки ноҳияи қумсангилсона ноҳияи ҷайҳун дар чорум далина дӯстони азиз 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳои барака яъне ки времинка 12 сотиқ ду дар хона дӯстона қатъи баня чишкати ҳам хеле времинка қайд деси дар навор чӣ хелае шахсоне ки агар мехаранд бо давшти хитон бо дигарша ба дилтон мекунед хона миёна нархаш ҳамагӣ 110 000 сомон аст бо савдо муомила дорад илтимос мегӯяд фақат конкретна харидоро мегӯяд занг занед беҳуда мегӯяд нороҳат 110 000 сомон муомила доштае маромад дӯстон рақамҳои телефони шумодаги занг занед маълумоти пурраша гиред мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафи колхози россия дӯстони азиз хоб духонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад 56 квадрати метре боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дӯстони азиз дорад хоб дӯстони азиз пеши ресторани панҷрод гуфтагӣ ҳастае 500 метр мегӯяд болотарак дӯстони азиз пеши мактаби 119 ва мақсад ки маршрутам мегӯяд 39 2655 мегӯяд меравад ва тарафи колхози россии пешина нархи квартира 470 000 сомонӣ аст бо мақсад ки муомила доштае
дӯстон азиз советский дома ягон савол дӯста бошен ягон маълумоту иловагӣ агар хоҳен агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан дар рақамҳои поёмдашон занг занед ва хоҳиш ки ба хотири меҳнати мо я лайки бепулат дар надоне занед ва касоне ки дар навори мо агар квартираи маъқули хонаи маъқул ё ки ягон чизи маъқул ки наёфта бошад шумо нависед ки аз киҷо ба шумо дар кор ҳастем мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон временка қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Ҷабор Расулов гуфтагӣ ҳастад дӯстони азиз соҳибшон пеши ҳавзҳои обда. дӯстони азиз 6 сотиқ замин маҳсулат доштае ки якта временка ва нархаш ҳамагии 36 000 сомонӣ ҳастад боз муомила доштае. шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Ҷабор Расулов дӯстони азиз ҷойгир аст дар пеши ҳавзҳои об. 36 000 сомон аст. Хай бигем далши ҷои хона ки дора бо метавонед ба дилтон кунед. Нархаш 36 та нами ҳамаша маълумотша аями рақамҳои поёмда занг занед пурра карда гирен марама. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа. хоб дар шабчаро назди мағозаи Сиёвуш дӯстони азиз. Духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 40 квадрати метр доми 10 ошона аст дӯстони азиз. Лифт ҳам мега дорад, лифтшам мега кор мекунад дӯстони азиз. Духонага квартира дар якум ошона доми 10 ошона аст 40 квадрат доми лифтор. Ремонтуш ремонтҳои замонавӣ. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 415 000 сомонӣ боз муомила савдо дорад. шахсоне ки мехарен ягон маълумот гирен оиди хона маълумот гирен агар дар рақамҳои поёмда занг занед. касоне ки хона замин дорад барои реклама кардан сурат маълумотшо реган дар рақамҳои болода 20 мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ тарафи Ленинский район. дӯстони азиз 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки хонаш коробка ҳастае ремонтуш нопурра ҳастае. хоб хай гирдвана маҳкам бо ҳамаша анеқ кардам мегирем дӯстони азиз. нархаш мегӯяд 130 000 сомонӣ бо муомила савдо дӯстони азиз дорад. дурона берунаш мегӯяд дӯстони азиз кор дорад хонара хай як тақрибан 70% кардагӣ ҳастанд. ҳамин рақамҳои поёмда ватсапам дорад 130 000 сомон муомила дӯстони азиз дорад. шахсоне ки мехаред то қад суми хоҳед варианти алишӣ намешава срочна мегӯяд муомила бо дорад. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Қабудиён дар Равшанобод дӯстони азиз назди кӯчаи повороти роҳи Пахтакор гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. хоб дӯстони азиз 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як хона кардагӣ ҳастад временка ҳастад. нархи хона обшин 55 000 сомонӣ ҳастад боз муомила доштае. хумсангир дар Равшанобод дӯстони азиз як хонача ва 5 сотиқи дига замин назди повороти роҳи Пахтакор. рақамҳои мегафони соҳибшон модагӣ маълумотҳои хонаро сигаб хеле кам ҳастад. шахсоне ки мехарен занг занед маълумоти пурра ва аниша аз соҳибшон гирен марама. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Фурқат гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. шахсоне ки биден аз Ёвон хона заказ карден баҳри шумо 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастад ки хонаҳош дармош бо ремонтҳои замонавӣ таъминай. 3 дар хона бо ремонти замонавӣ. свет об мегӯяд ҳамавақт ҳаста. якта кухни як дегдохона дӯстони азиз. ҳавлиш мегӯяд стяжка кардагӣ якча намо дарахтон гирдаш маҳкам. хоба дастарошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомон бо муомила ва савдо дорад. ноҳияи Ёвон деҳаи Фурқат. дӯстони азиз нархша гуфтем хай на рақамҳои тисели соҳибшон модагӣ ҳаст рақамҳо кор мекунад метавонед ки маълумоти пурраниша аз худашон гирен. ва касоне ки хона замин квартира мошин чизе ки барои фурӯштара рӯйгона реклама мекунем. ва дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои охир.